Салом дӯстон, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин гуна як хӯроки бомазза тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин хӯрок ба мо маҳсулотҳои зерин лозим аст: равған, гӯшт, пиёз, картошка, сабзӣ, переправа, намак ва зуволаи тайёркардашуда. Мо дар ин ҷо 3 пиёз дорем. 2 пиёзашонро гирифта бо ҳамин тарз барои начинка тайёр мекунем. Баъд аз он гӯштро гирифта майда реза мекунем. Ба як су гузошта сабзавотҳои барои шӯрборо ана ҳамин хел реза мекунем. Бо ҳамин шакл. Баъдан начинкаро гирифта намак ва переправа мезанем. нағзакак ҳамроҳ мекунем. каме равған андохта боз ҳамроҳ мекунем. дар ин ҷо рӯғони мо аллакай гарм шуд. Мо пиёзро бо ҳамин шакл реза карда онро ба муддати 2-3 дақиқа бирён мекунем. Мо дар ин ҷо перес баргалиски андохтем. Шумо ҳам метавонед андозед, метавонед наандозед ва сабзиро низ меандозем ва бирён мекунем. баъд аз он картошкаро андохта ҳамаи сабзавотҳоро 5 дақиқа бирён мекунем. аз болояш переправа ва намак мепошем. баъд аз 5 дақиқа мо 2 қошуқ томат ҳамроҳ карда 2 дақиқаи дигар бирён мекунем. баъд аз он мо 2 литр оби ҷӯшомада меандозем. дар ин ҷо зуволаро гирифта бо ҳамин тарз тунук мекунем. вақте тунук кардем бо ҳамин шакл мебурем. дар аввал ба қисмҳо мебурем. баъд аз он қисмҳоро гирифта боз ба 4 кунҷаҳои майда реза мекунем. ба ҳамин шакл. ҳамин хел. начинкаро гирифта меандозем ба ҳамаш як намуд ва ана ҳамин гуна мепечонем. дар ин ҷо аллакай сабзавотҳои мо пухтааст. мо каме переправаи кӯҳӣ андохтем. шумо метавонед дилхоҳ переправатонро андозед, метавонед наандозед. ва дар вақти ҷӯшиданаш мо пелеменҳоямонро меандозем. ба муддати 10 дақиқа меҷӯшонем. ана ҳамин хел хӯроки мо низ тайёр шуд. хӯроки бомазза метавонед тайёр кунед ба ҳама иштиёи таом. ҳатман подписатсия кунед, лайкро фаромӯш накунед. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед дӯстон.